салом дӯстон, мебахшеду аммо бозам дар бораи Роналдо ҳарф мезанем. Медонам шумо шояд бар он назар бошед ки дар бораи Роналдо сухан хеле зиёд аст, вале ин гуноҳи мо нест. Ҳар рӯз дар мавриди амалгари Португалия яке маълумоти нави пайдо мешавад. Мо наметавонем ба шумо ин хабарҳоро нарасонем. Шумо ягон бор тасаввур мекардед ки Криштиану боз ба Италия баргашта метавонад? Чунон ба назар аст ки баъд аз Ювентус Криш хоҳиши дар ягон дастаи дигари Италия бозӣ карданро нахоҳад дошт. ғайр аз Ювентус дар Италия боз дастаҳои дигаре ҳам вуҷуд доранд ки Криштиану гӯё хизматҳои худро тавассути атрофиёнаш ба онҳо пешниҳод кардааст. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, тамошои ҳамаи бозиҳои варзиширо шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. طبق معلومات نماینده‌های رونالدو با اینتر عملگری پرتغالی رو پیشنهاد کردند، لیکن میلانیو از این پیشنهاد به یگان اندیشه دست کشیدند. اینجا دو سبب رو باید به نظر گیریم. یکمش آن که کریستیانو در منچستر یونایتد حدود 20 میلیون یورو معاش میگیرد. طبیعی است که اینتر چنین مقدار مبلغ رو با عملگری پرتغالی داده نمیتواند. دادر تواند هم خواهش صرف چنین مقدار پول رو ندارد. دومش دست کشیدن از رونالدو در آن دانسته میشود که میلانیو روملو لوکاکو رو برگرداندند. بازگشت عملگری белгии табор трансфери Криштианоро ба Интер номумкин мегардонад, аммо бо ҳамин ҳам робитаи Роналдо ва Италия ба анҷом намерасад. Табқи маълумотҳои пойгоҳии варзишии итолиёвӣ Роналдо ба Рома мегузарад. онҳо бо чунин шавқу ҳавас ин хабарро пешниҳод мекунанд ки гӯё Криштиану пас аз чанд соат футболбози дастаи шаҳри Рим мегардад. гуфта мешавад ки Криштиану имрӯз ба Рим сафар хоҳад кард ва трансфери ӯ ба дастаи Рома ба анҷом мерасад. ӯро Жозе Маурино ба Рома даъват мекунад. тавре шумо ҳам хабар доред, онҳо якҷо дар Реал Мадрид кору фаъолият доштанд. Жозе дар Рома таҳоллоти ҷиддӣ хоҳад кард агар ин трансфер воқеан ҳам рух диҳад. аз ҳама бурди зиёд аз ин гузариш маҳз дастаи Рома хоҳад кард. пеш аз ҳама ин барои имиҷи даста таъсири бузург хоҳад расонд. Ромаро дар тамоми миқёси олам хоҳад шинохт. хеле аҷиб аст ки Тенхак дар ҳама ин чӣ андеша дорад? оё ӯ омода аст аз нафаре ки дар мавсими гузашта беҳтарин нишонзани Манчестер Юнайтед шуд ҷудо шавад? хотиррасон мекунем ки амалгари 37 сола дар 38 бозии ҳамаи мусобиқаҳо дар ҳайати МЮ 24 гол зад ва 3 асист кард. намедонам чунон менамояд ки барои ба Рома бар ин даста рафтан ба Роналдо хеле барвақт аст, вале кӣ медонад ки дар сари Криштиану кадом андешаҳо чарх зада истодааст. кишвари Қатар қонуну қоидаҳои худро ба ҷаҳониён бор карда истодааст. барои ҷомеаи мо ин қоидаҳо хеле писанд ҳастанд, аммо гап сари ҷомеаи аврупоӣ меравад ки таҳаммулпазирӣ ва дигар принсипҳоро дар сафи пеш мемонанд. гап сари он меравад ки Қатар расман эълон кард ки агар ягон шиёри овеза дар бораи ҳамҷинсгароӣ бошад, аз 7 то 11 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. хулосаи калон мебахшеду агар ягон кас гейҳо, лесбиянкаҳо ва дигар бадбахтҳоро бо шиёру овезаҳо тарафдорӣ намояд, дар кунҷи зиндон пӯст мезанад. мо давлати мусулмонӣ ҳастем. анъана, дин ва расму русуми моро эҳтиром кунед, гуфта мешавад дар изҳороти ин кишвар. пештар аз ин эълон карда шуд ки агар дар ҷараёни ҷоми ҷаҳон нафароне ки расман зану шавҳар нестанд ва ба алоқаи ҷинсӣ машғул шаванд, аз озодӣ маҳрум карда хоҳанд шуд. муносибатҳои маҳрамона дар ҷараёни як моҳи ҷоми ҷаҳон мумкин нест. дар таърихи ҷомҳои ҷаҳон ин маъмуниятҳо бесобиқа ҳастанд. кишварҳои гуногун дар бораи поймол шудани ҳуқуқҳои инсон дар Қатар чандин вақт аст ки доду фиғон доранд. аммо фифа аллакай эълон кард ки макони баргузории мундиал тағйир намеёбад. барои ҳамин ҳам метавон пешгӯӣ кард ки ин охирин изҳороти Қатар нахоҳад буд. боз дар оянда ин кишвар чандин корҳои дигарро мамнӯъ хоҳад кард. ҳарчанд бархе аз мамлакатҳо боз муқобили ҳама ин хоҳад баромад, Қатар аз рӯи худ бар намегардад. Николо Барелло яке аз нимҳоятгарони хеле бомаҳорат дар сатҳи ҷаҳонӣ дониста мешавад. ӯ дар ҳайати мунтахаби Италия ва ҳам дар ҳайати дастаи Интер дар хатти ниммуҳофиза нафари асосӣ буд. тавре медонед Интер қаҳрамони Италия ва Италия қаҳрамони Аврупо шуд. набаромадани Италия ба ҷоми ҷаҳон айби коллективӣ буд. бозингари мазкур метавонад дар ҳамин равзанаи трансферӣ дастаи худро иваз намояд. дар бозори трансферӣ дар ҳамин шаб рӯз хабаре пайдо гардид ки нав аст. гап сари он меравад ки клуб ба бозингари хатти ниммуҳофиза таваҷҷӯҳи зиёд дорад. дастаи кишвари Англия дар ҷустуҷӯи футболбози ҳамин мавқеъ мебошад. Ҷуд Беллингем ва Николо Барелла ду варианти асосӣ гуфта мешаванд.
Барело ба ин рӯйхат нав ҳамроҳ шуд. Қаблан танҳо дар бораи Беллингем гуфта мешуд. Тибқи хабарҳо бозии Барелла шахсан ба клуб писанд аст. Ӯ аз чемпионати Аврупо оғоз карда чандин бозии мунтахаби Италия ва баъдан чанд рақобати дастаи Интеро дар Лигаи Чемпионҳо тамошо карда аз байни ҳамаи футболбозони Миланиё Барелларо ҷудо карда алоҳида қайд намудааст. Аз байни ин ду ниҳимоятгар якеашон харидорӣ карда хоҳад шуд. Дар сурати нокомӣ бо Беллингем таваҷҷӯҳи асосӣ ба Никола Барелла равон мешавад. Рафиняи бразилиро ки то ҳамин дам дар дастаи Лидс бозӣ мекард, намагон дар Барселона интизор буданд. Аз оғози кушода шудани равзанаи трансферӣ хабарҳои трансферӣ билоэҳтимолии Рафиня ба Барселона хеле зиёд буданд. Ҳатто акси ниҳимоятгари бразилӣ дар Каталония ҳамчун тасдиқи ин гуфтаҳо оварда мешуд. Вале пас он маълум гардид ки Рафиня имсол умуман дар Каталония набудааст ва ин сурате ки дар сомонаҳо давр мезад чандин сол пеш гирифта шуда буд. Акнун ин бозингар ба дастаи Челси мегузарад. Инро ман намегӯям, агар ба ман бовар накунед, ба гапҳои Фабрицио Романо гӯш андозед. طبق معلومات او چلسی و لیدز علاقه در مورد گزارش این بازیگر به موافقه رسیدند. نرخ گزارش رافینا 65 میلیون یورو خواهد بود. عین حال تنها لازم است که چلسی با فوتبالباز برزیلی شرطهای همکاری را حل و فصل نماید و این فوتبالباز میان بعد شرف لندنی ها را حمایت خواهد کرد. طرف راستی دسته چلسی خیلی قوی می شود. از این کنار ریس جیمز و رافینا می توانند در دل حمایتگران دسته‌های دیگر انگلیس ترس و هراس جا کنند. اما یک چیز شخص را به اندیشه میبرد. اینقدر وینگری بسیار با چلسی چی لازم است؟ اگر رافینا با صف لندنی‌ها پیوست شود، شماره آنها با 6 عدد میرسد. اما این مشکلی توماس توخل است. با همین تمام باردم که ایجادکاری من با شما پسند میاد. لایک، کامنتاری و در کانال ابناش رو از یاد نبرید. با شما مثل هر وقت محمد گیروف. خیر برادران، در پناه الله.